Дӯстони азиз, салом. Ман имрӯз авкот мекунам. Ина, угадать кунед, чӣ хеле авкот ман мекунам. Инҷада гӯшти гов уже почти обжаривать шидай. Ман мекунам казан кабоб имрӯз. Ина, михел гӯшти гова обжаривать кадестам, уже почти шидай, кати пиёз, там приправа, намак, ҳамаша кардам. Баъд картошкара обжаривать мекунам. Ина, инҷада картошка. Тоже, ну, картошка, намак, вот это все приправа, да. Ина, михел, бояд бо шумо да нишон медам. Бо, дӯстони азиз, раҳмати калон барои ҳамаи комментариётон. Неки бо ман ҳама комментариёро мехонам, неки бо ҳастам. Хейтеро хай ядата ҳастам. Як хейтер нависондай недавно. Мара вообще намефура тура бинам, да? Да? Ам хеле гуфтай. Хай нафурам, нигоҳ нака. Пролистывать букм, вообще ютуб да надро. Вообще телефон да гирён нака. Намедонам. Хай, марҳамат, нигоҳ накунед. Ма шумо зорам намекунам. Ма барои подписчикома мекунам видео, да, барои одамое ки ждать мекунанд, да, видео. Наворои нава ждать мекунанд, да. Тамошо мекунанд. А нафуродам, марҳамат. Я никого не держу. Баъд бо ҳастам одамое ки як кас нависондай. И духтар дар ютуб хайп шидай. Чӣ хеле буфаҳмум? Хайп шидай. Ма чӣ кор кардам дар ютуб? Ма просто мо кати очам влог мекунем, да, просто ина ма ягон авкотаки ба маза мекунем, ё ки дар бораи Фаберлик мо гап мезанем, иҷада познавательный контента. Шумо агар намедонед, аввал ютуб да будроен, каналмон да будроен, нигоҳ кунед, хотя бы ду-се видео нигоҳ кунед, мо чӣ хеле контент мекунем, баъд гап занед. Нет, конечно, ҳастанд одамое ки ютуб да беманигарӣ мекунанд, да, инам хеле бигем. Вот. Неки мо ҳам хеле одамо нестем. Ҳамара, как это сказать, ранги худтон фикр накунем. Панҷ панҷа баргашт баробар нестанд. Да, конечно. Инна Михел. Короче, вообще, хейтерои азиз, ҳар хел комментарии безеб нанависен, аюда биёен, Дӯстӣ мекунем. Влогомона тамошо кунем, лайк бимонем, комментарий нағз бинависен, ё ки биёен кати мо кор кунем Фаберликда, да, например, а, бо чӣ гуфтанӣ будем дар бораи Фаберлик, ози скидкои нағз рафтестанд, особенно скидкои духиёда ҳастанд. Акция калон. Акциёи калон рафтестанд. Ҳо, барои ҳамин обязательно шанстона не упустите. Дар рақами болои экран бинависен, ягон любой духи шумода дар кор боша, бинависен, мода мо шумода равон мекунем ба скидкои хушрӯ. Дар бораи акция подробно мефаҳмонем. Подробно мефаҳмонем дар бораи Чизе ки бихоҳем, акция. заказ кунем, духтарҷоно. Доставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, ҳама ҷо дорем. Ина. Дар рақамҳои болои экран дар WhatsApp нависем фақат. Иншоалло, ки мо қатитон гап мезанем. Агар кор карданӣ бошем, регистрация мекунем. Агар заказ карданӣ бошем, ба дили пур заказ кунем, заказтона равон мекунем, иншоалло. Ҳо, дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат, нависен, доставка любой тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон ҳастай. Ина, амо ози авкотмона продолжим готовить, баъд бо шумода нишон медиҳем. Ина меҷа. Насухта? Не, насухта. Так и Тихо гап зад. Ози картошкаша чика намака, приправака, жарить кун. Ози мекунам. Баъд бо шумода нишон медиҳем. Дӯстони азиз, ина иҷада дуюм заход уже картошка. Иҷада мо ду порция уже наложили. Мада очам да, ози бо акам меояд, дадам меояд. Ҳама каса мешинем, мехӯрем. Ина Зеленушка. Иҷада ҳо, зеленушо ози мекунам. Зелень хош кам-кам. Зелень мепошам. И сюда чуть-чуть. Ина, кот сабина тайёр шид. Казан кабоб. Казан кабоб по-домашнему. Хай, хай по-домашнему, зато бамаза. Ина, дӯстони азиз. Вот. Или домашний гуфтам. Намак, камтар бовози, чӣ медозам? Приправа барои картошка. Приправа барои картошка ози. Ина, приправа барои для картофеля где-то написано. Ина. И кабасы, да? Тамом. Так, и ози перемешаем. Вот. Намехоҳ, Сабрина тайёр карда, ки имрӯз авқот. Салатош қати ҳама. Салат Тарафа. Уже заправлять мекунам. Вот. Ну всё. Камтар намак мекунам салата. И тамом, дӯстони азиз, марҳамат, биёен, катимо бихӯрен, иштиёи таом. Ина, дӯстони азиз, лайк бимонем, комментарий нам бинависем, обязательно подписаться кунем. Ина, рецептои мора тамошо кунем, наворои нава ждать кунем, тамошо кунем. Марҳамат.